салом алейкум бинандагони гиромӣ, хуш омадед ба канали Диққат ТВ. Агар ба канал обуна нашуда бошед, обуна шавед, дар зери видео лайк монед ва тақсим кунед. Феълан ташаккури зиёд. Инак сархати хабари муҳим. Олимон доруе ки коронавирусро бештар афзоиш медиҳад муайян карданд. Истеъмол накунед. бархе аз озмоишҳо нишон додааст ки яке аз шарбатҳои зидди сурфа ба зиёдшавии коронавирус дар бадан кӯмак мекунад. ба нақл аз пойгоҳи хабарии шабакаи Ал-Олам, дар озмоишҳое ки донишмандон барои баррасии таъсири анвои намуди доруҳо бар коронавирус анҷом доданд, мушаххас шуд ки шарбати декстрометорфан, ки барои дармони сурфа истифода мешавад, метавонад сабаби зиёдшавии марзии коронавирус дар бадани одам шавад. ин шарбат ҳамон фарояндеро фаъол мекунад ки вируси коронаро барои зиёдшавӣ ёрӣ мерасонад. яке аз устодони донишкадаи дорусозии Сан-Франсиско дар бораи истифода аз ин дору гуфтааст ки ҳоло беморони коронавирусро бадтар мекунад. донишмандони донишкадаи дорусозии Сан-Франсиско тавсия кардаанд ки беҳтар аст ҳама дар замони авҷи вируси корона ва то замони эъломи натиҷаи ниҳоии таҳқиқот дар истеъмоли ин дору ва доруҳои дигаре ки боиси афзоиши зиёдшавии вирус мешаванд эҳтиёт кунанд. инчунин бояд қайд кард ки дар тамоми ҷаҳон ва дар Тоҷикистон низ мардум баъзе аз доруҳое ки гӯё иммунитети одамро боқувват мекунанд ба монанди доруҳои арбидол, эргаферон, анаферон, виферон харидорӣ мекунанд ва аз сабаби баланд будани талабот ба ин доруҳо нархи онҳо махсусан дар Тоҷикистон 3-4 баробар зиёд шудааст. ба гуфтаи қисме аз табибон, ин доруҳо зидди коронавирус мубориза бурда наметавонанд. барои ҳамин тавсия медиҳанд ки беҳуда ин доруҳоро нахаранд. ташаккур барои диққататон. агар навор махлуд шуда бошад лайк монед ва тақсим кунед. хайр, худоҳофиз.